Ассалому алейкум навераҳакои бобиш. Марҳамат даромада канали бобои холдорбойтона ҳар як саҳначае ки тамошо мекунед ай ҳамаи шумо эҳтиромона хаҳиш мекунам навазаҳакои бобиш. Як дана лайки бепула марҳамат буҷақед. Касоне ки подписатсия кардагӣ нестай марҳамат даромада подписатсия кунед. ҳар рӯза саҳначаҳои нави бобои холдорбойтона тамошо кунед. Ина марҳамат саҳначаи навро тамошо кунед. солҳои 41-45 ку алиҷон ҳамин германия агар ин қаки дига пеш мерафт ку СССР вақт мегирӣ. ту шӯхӣ ӯ СССР зурай ту галӣ ҳо мегирифта ин қаки дига ягон чиное ту СССР ки шӯхӣ дорӣ чӣ хелна германияро пеш када гирифт бу германия зура ина биё бирем бо холдорбои иштирокчии ҷанг рафтем. мепурсем рафтем германия зурай ҳақиқатанда ту чиге ӯ россияи СССР наини чӣ хели зада пеш када буд ӯ россия иной биё бо холдорбой мепурсем охи дури бо гӯшта буда иной биё бирем бо холдорбой дар воқшай мепурсем иштирокчии ҷанг бузург як гапой меган гапой афсона германия зурай ҳақиқатанда ту россияро ту ӯ СССР наини чӣ хели пеш ҳат баҳари тоза хушрӯ кард баҳар омада. дарахт парахт ҳама гул карда рафтаед. баҳар омаде баҳар омаде баҳар омад зи умрум боз як соли дигар бигзашт. баҳаре ҷувонӣ рафт да ҷувони мусофеди бобетҳом пур шуда рафта ку ҷувоние баҳар омад зи умрум боз як соли дигар бигзашт. ҷувоние дарахтҳам гул кардая ку насиб боша ку пагаҳ я мева пиваш бупаза я мева мехӯрем ку насиб боша бехаша як кам маламал кунӣ ку Una boy холдорбой дури бо гӯшта рафтем мепурсем биё бирем аку умрум сарнишеб шуда ку пир шудем да. салом алейкум бо холдорбой ассалому алейкум. Содиқ саломотӣ хуба? 27 муборак шуд раҳмат 27 меги бобед 20 служит калага ино медали қиёмата намебини. ҳами бова як чӣ бигӯм та Ҳала ҳами дута қисма спори дарафтя Хоб. солҳои ҳозир 1941 1945 германия СССР мегире мегӯяд куҷо мегирифтай? ҳамо германия мега СССР мегирад ба гуфти шумо аку мо мурдагӣ будаем да?